салом дӯстони азиз, айни замон мо дар маркази экспо қарор дорем. Бо ибтикори палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон имрӯз дар инҷо намоишгоҳи саломатӣ ва зебоии Enter Health and Beauty Tajikistan 2025 баргузор мегардад. Дар намоиш ширкатҳои машҳур аз Ҳиндустон, Эрон, Чин, Қазоқистон, Покистон, Лаҳистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон маҳсулоти ғизоӣ, солимӣ, косметикӣ ва дорувориро пешниҳод мекунанд. биёед якҷоя аз тамошои ин намоишгоҳи зебо ҳаловат мебарем. имрӯз дар маркази экспо намоишгоҳи байналмилалии Enter Health and Beauty Tajikistan 2025 баргузор гардид. Дар маросими ифтитоҳӣ муовини раиси шаҳри Душанбе Абдураҳмонзода Абдураҳмон Сафаралӣ, муовини аввали вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Ғафурҷон Муҳсинзода ва раиси палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон Ҳайдар Раҷабзода суханронӣ карданд. зикр гардид ки чорабинӣ бо мақсади муаррифии маҳсулоти босифати соҳаҳои тандурустӣ, зебоӣ ва фароғат баргузор шуда барои ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва дастгирии истеҳсолоти ватанӣ заминаи хуб фароҳам меорад. имрӯз дар ин чорабинӣ зиёда аз 50 ширкатҳои ватанӣ ва хориҷӣ аз давлатҳои Ҷумҳурии Исломии Эрон, Покистон, Ӯзбекистон ширкатҳое ҳастанд, ки аз Чин, аз Хитой, аз Қазоқистон ҳам ҳастанд, дар инҷа ширкат барзида истоданд. боиси ифтихор ҳаст, ки дар ин чорабинӣ имрӯз корхонаи ширкатҳои ватанӣ, ки маҳз ба истеҳсолоти таҷҳизотҳои маҳсулотҳои тиббӣ, асбобу ашёҳои тиббӣ ва маҳсулотҳои ороишӣ, косметологӣ дар инҷа фаъолият мекунанд, дар инҷа муаррифӣ карда шуда ҳастанд. бо арзи салом, ман Мирзоев Комил, директори ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди рози тиб. мақсади асосии иштироки мо дар ин намоишгоҳ дар он аст, ки мо ба тамоми халқи шарифи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз марзи Ҷумҳурии Тоҷикистон инро бигӯем, ки дар Тоҷикистон мо ба истеҳсоли таҷҳизотҳои тиббии ватанӣ дар моҳҳои наздик шурӯъ мекунем. Я очень рада, что сегодня мы находимся в международной выставке, поскольку данное мероприятие нам дает сотрудничать с международными организациями и плюс заявить о себе. ما یه شرکت بازرگانی هستیم، جنرال تریدینگ هستیم که از ایران مواد، یعنی هر محصولی رو میتونیم صادرات کنیم به تاجیکستان، به کشور شما. دو تا شرکت هستیم که با هم ادغام شدیم. یک شرکتمون آرادتپ هست که در واقع محصولات پزشکی، لوازم پزشکی رو تولید میکنه و شرکت دیگه بازرگانی هستش که مراقبت‌های پوستی، بهداشتی برای هم خانم‌ها و هم آقایون را داره. Мы вообще рады, что приехали в Таджикистан. Мы W Group of Industry Pharmaceutical. Мы готовим pharmaceutical продуктов. So очень была рад сюда приехать. So мы можем сделать бизнес в Таджикистане с Пакистаном. شمس هستم، مدیر لابراتوار آرایشی بهداشتی شمس، تولید کننده کلیه محصولات تخصصی پوست و مو و بدن. توی نمایشگاه آمدیم که اگر موفق باشیم محصولات رو معرفی بکنیم برای عرضه تو کشور تاجیکستان.